دوستان عزیز، حالا ما قرار داریم در مغازه مالهای تکنیکی بهترین. اینجا بهترین تجهیزات تکنیکی از قبیل ماشین‌های جامه‌شویی، یخدان‌ها، تلویزورها، تلفن‌های موبیلی، کاندیسیونرها، چنگ‌کشک‌ها و بسیار دیگر مالهای تکنیکی با نرخ‌های دسترس و صفتی بلند برای شما پیشنهاد می‌گردند. برای باز هم دسترسی به مشتریان خود، مغازه مالهای تکنیکی بهترین همه تجهیزات‌ها را به طور نقدی، غیر نقدی و نسیه پیشنهاد نموده، همزمان تخفیف‌ها و اقدام‌های گوناگون را در این دو ایام‌ها برگزار می‌نماید. тамошобинони гиромии салом. дар барномаи ин лаҳзаинаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ метавонед вобаста ба содир шудани ҷиноятҳои қаллобӣ, дуздӣ, расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва дигар ҳуқуқ вайронкуниҳо барои худ маълумот пайдо намоед. бо шумо ман нусратулло маҳмадзода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. суистифода аз боварӣ ва даст задан ба ҷинояти дуздӣ. пешсудшуда барои ба даст овардани маблағ усули навро кашф кард. баланд шуд, дидам ки 3.5 аз 3800 сомон аст. 300 сомон шуд, гирифтам доду карта ихтиёр додам, дигар карта додам. мардум фиреб барои дастрас намудани чипта 20 нафарро фиреб доду 180 000 сомонӣ ба даст овард. дар пайи муноқиша падарарӯз домоди худро бо корд захмӣ кард. همون کارچاره همون دستش بود دستش چپ بود دست همون دست بود دادم اینجا رسیدم نگن همون چینده من دیدم همون کافی لگه اینجا برآمده درو дуздии 9000 сомонӣ аз ҷайби рафиқ. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. баҳс ё муноқишаи хонаводагӣ дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон ба ҷиноят табдил ёфт. падарарӯз бо истифода аз корд домоди худро захмӣ намуда, боиси бардоштани ҷароҳатҳои вазнин ба саломатӣ ҷабрдида гардидааст. шарҳи ҷиноят дар таҳияи подполковники милитсия офоқи қодириён аз раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти хатлон. дар зиндагии инсон бо сабру андеша ва таҳаммул метавонад мушкилотро пушти сар намояд. инсон пеш аз ҳама бояд хашму ғазаби худро идора намуда ақли солимро ба кор барад. мутаассифона дар ҷомеаи имрӯзаи мо нафароне пайдо мешаванд ки қимати арзишҳои аз қабили эҳтиром ба ҳамдигар, ба оила ва наздиконро аз даст доданд, ки ин боиси сарзадани муноқишаҳо гардида ҳатто ба ҷиноят оварда мерасонад. далели ин гуфтаҳо ҷинояти расонидани зарари вазнин ба саломатӣ санаи 18 июли соли равон аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷайҳун ошкор гардида мебошад. гумонбари ин ҷиноят аз ҷониби кормандони милитсия дастгир гардидаву дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. дар пайи як муноқишаи оилавӣ сокини ноҳияи мазкур эшматов наврӯз соли таваллудаш 1947, худойназаров муродалӣ соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи ҷалолиддини балхиро ки писари бародараш ва ҳам домодаш маҳсуб меёбад, бо корд чанд маротиба ба узвҳои баданаш задааст. дар натиҷаи ин кирдор худойназаров ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии ноҳияи ҷайҳун бистарӣ мегардад. همون کارچاره همون دستش بود دست چپ بود یعنی همون دستش بود دادم اینجا رسیدم نگن همون چینده من دیدم همون کافی لگه اینجا برآمده درو дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷайҳун нисбати эшматов наврӯз парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.
در شعبه وزارت کارهای داخلی در خط ایستگاه راه آهن شهر دوشنبه نسبت یک نفر ساکن پایتخت بر اساس طلبات ماده 247 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان یعنی مردم فریبی پرونده جنایتی آغاز گردیده است. گمانبر شده شهروندان را که می‌خواستند طریق هواپیما به خارج کشور سفر نمایند شماره زیاد آنها را باور کنانیده است که در دسترسی چیپته هواپیما و سفرشان مساعدت می‌کند. ولی مبلغ‌های شهروندان را که زیاده از 180,000 سومانی را تشکیل می‌دهد از آن خود کرده است. با گزارش نوبتی تهیه نموده همکاران ما که وابسته به این جنایت است توجه نمایید. ба мақомоти милитсия истгоҳи роҳи оҳани шаҳри душанбе як қатор шаҳрвандон бо оризаҳои шикоятӣ дар он хусус муроҷиат намуданд ки абдуллоев акбар аз онҳо барои харидорӣ кардани чиптаи ҳавопаймо маблағҳояшонро гирифта ғайб задааст. дар пайи муроҷиатҳои ҷабрдидагон аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохили истгоҳи роҳи оҳани шаҳри душанбе чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи роҳандозӣ гардида гумонбар абдуллоев акбар қудратуллоевич дастгир карда шуд. муайян гардид ки ин мардумфиреб истиқоматкунандаи шаҳри душанбе кӯчаи ҷабор расулов мебошад. дар рафти тафтиш маълум гардид ки ин қаллоб борои фиреб ва боварии ҷабрдидагон даромада бо баҳонаи он ки чиптаи ҳавопаймо гирифта медиҳад аз ҳар кадоми аз 4000 сомонӣ то 8500 сомониро гирифта маблағи гирифтаашро ба манфиати худ сарф карда онҳоро сарсону саргардон кардааст. тафтишоти пешакӣ маълум намуд ки гумонбаршуда бо ҳамин усул беш аз 20 нафар шаҳрвандонро фиреб дода маблағи бо роҳи ҷиноят ба даст овардааш 180,000 сомониро дар бар мегирад. маворид ба зикр аст ки дар барномаҳои қаблии вазорати корҳои дохилӣ оид ба тақаллубкории чанд нафар аз чунин мардумфиребон гузориш омода кардаву пахш карда будем то сокинон аз ин ибрат гирифта назди чунин авомфиребон нарафта танҳо аз нуқтаҳои муайяншудаи чиптафурӯшӣ чиптаро харидорӣ намоянд. мутаассифона боз нафароне пайдо мешаванд ки ба назди чунин қаллобон рафта маблағҳои борои заҳмат ба даст овардаашонро аз даст медиҳанд. айни ҳол боздоштшуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нафароне ки аз ин авомфиреб ҷабр диданд метавонанд ба шуъбаи мазкур ё ин ки ба милитсияи маҳалли зисти худ муроҷиат намоянд. واقعا هم شرم‌آور است که نفر سالم روزگار خود را از حساب زحمت دیگران پیش ببرد. اما چون خصوصیت خاص نفران جنایت پیشه بوده برای آنها از حساب جنایت زندگی کردن به عادت معمولی تبدیل یافته است. میلیسیا در ناحیه کوشانیان ولایت ختلان گمانبر را دستگیر کرده است که او در حالت مستی جنایت دزدی را صادر کرده با این کردار ناشایسته خود 9000 سومانی رفیق خود را با راه پنهانی تصرف کرده است. وابسته به جنایت‌های دزدی همکارانمان گزارش می‌دهند. در اساس عریضه‌های شهروندان به شعبه وزارت کارهای داخلی شهری باختر عایدی از جانب شخصان نامعلوم دزدیده شدن مالکیت شخصیشان از حساب کارمندان میلیتسیا گروه فوری جستجویی تأسیس داده شده در مدتی کوتاه نفران گمانبر دستگیر شدند. اینها شاه مردانوف سلیم سال تولدش 1979 زاده و استقامت کننده ناحیه خراسان قبلا 5 مراتب سود شده باشد هم از این به خود خلاصه لازمی نبرآورده تکرارا دست به جنایت زده است. چنانچه سنه 11 ایولی سال روان در بازار فراوان شهری باختر قرار داشتنش از فرصتی به خود مناسب استفاده نموده از جیب کرته شهروند علی مردانوف یولداش سال تولدش 1948 ساکن ناحیه کوشانیان با راه پنهانی 3 عدد کارت پلاستیکی امانت بانک که در داخلش مبلغ 760 سامانی و 2 عدد شناسنامه ملی بود تصرف نموده است. айнури ҷелак карта гирифтам вай карто гирифтам гирехтам рафтам сум синимат кардам 760 сомон синимат кардам. اینچنین یک نفر ساکن ناحیه کوشانیان دادر جانفیال سال تولدش 1999 پیش 2 مراتبه با جرم دزدی و غارتگری و جوابگری جلب شده باشد هم باز تکرارا با مقصد به دست آوردن فایده مفت دست به دزدی مالکیت شهروندان زده است. دادر جانف سنه 13 ایولی سال روان هنگامی در مرکز دلخوشی شامی ختلان واقع در شهری مذکور قرار داشتنش از ججب شهروند بوریف سهراب ساکن ناحیه یاوان هنگامی صحبت کردنش او را با آغوش کشیده 9070 سامانیش را طریق نهانی تصرف می نماید و از جای حادثه غیب می زند که با این کردارش به جبر دیده ضرری جدی رسانیده است. نسبت شاه مردانوف سلیم و دادر جانف هلال در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهری باختر پرونده های جنایتی با ماده های 244 آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد.
ба ҷазои ҷиноятӣ ҷалб кардани гумонбарон содиркунандагони ҷиноят ислоҳи онҳо буда аксарияти пешсудшудаҳо пас аз адои иҷрои ҷазои ҷиноятӣ бо дарки хатогии худ роҳи рост ва меҳнати ҳалолро интихоб мекунанд, вале ҳастанд пешсудшудагоне ки боз такроран даст ба ҷиноят зада ҷомеа ва шаҳрвандонро ба зарари моддию маънавӣ дучор месозанд. як нафар пешсудшуда ин навбат нафақахӯронро объекти ҷиноят интихоб кардааст. гумонбаршуда ҳангоми гирифтани маблағи нафақаи пиронсолон аз банкомат вонамуд мекардааст ки гӯё ба онҳо кӯмак мекунад, вале баръакс маблағҳои онҳоро аз они худ кардааст. доду гирифту интиқол, гирифтани маошу нафақа ва амалӣ гардондани дигар намуди хизматрасониҳои пулӣ бо ба вуҷуд омадани дастгоҳи худкори бонкӣ ба истлоҳ банкомат кори шаҳрвандонро хеле осон намуда, шаҳрвандон ҷиҳати анҷоми чунин корҳо вақти худро сарфа мекунанд. Аммо ҳанӯз ҳам баъзе аз шаҳрвандон, махсусан пиронсолону нафақагироне ҳастанд ки чунин хизматрасониҳои навинро истифода бурда натавониста ба доми нафарони ҷиноятпеша меафтанд. аз ҷумла кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дарнаи шомансур шаҳрванд Юнусов Исматулло Қурбоналиевич соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи Ёвон деҳаи Бустонро дастгир намуданд ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шуда, ин навбат низ бо истифода аз нотавонии пиронсолон аз кортҳои бонкии онҳо маблағҳои пулиашонро мегирифтааст. зимни пешбурди корҳои тафсилотӣ муайян карда шуд ки номбурда дар назди дастгоҳи худкори бонкӣ интизори шаҳрвандон шуда, нафароне ки истифодабарии банкоматро намедонанд бо пешниҳоди кӯмак ва хизматрасонӣ маблағ ва ҳатто дар баъзе маврид кортҳои бонкии шаҳрвандонро бо роҳи пинҳонӣ тасарруф мекардааст. чуноне санаи 4 июли соли ҷорӣ дар кӯчаи Садриддин Айнӣ корти бонкии шаҳрванд Ғаниев Валиҷон соли таваллудаш 1991 сокини шаҳри Душанберо гирифта муайян мекунад ки дар дохилаш 5000 сомонӣ мавҷуд аст. аз ин истифода бурда корти бонкии кордоншоями худро бо корти ҷабрида иваз пас он маблағҳои онро пурра аз они худ кардааст. баланд шуд, дидам ки сеним аз 3800 сомон 300 сомонша гирифтам доду қартаи худро додам, дигар қарта додам бош. ман қартаи дара гирифтам, бара 300 сомонша додам, дигар қарта гирифтам додам бош. қарта хуша гирифтам, рафтам пуршас минут гирифтам, сеним азора гирифтам. инчунин дар як ҳолати дигар аз корти нафақавии шаҳрванд Назаров Муқим соли таваллудаш 1961 сокини шаҳри Душанбе 730 сомониро гирифта ба ӯ гуфтааст ки банкомат маблағ надорад. ҳамин тариқ дастгир шуда дар зиёда аз 10 ҳолат маблағҳои шаҳрвандонро бо рӯи пинҳонӣ аз они худ кардааст. айни замон номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шудааст. вобаста ба ин аз кулли шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки агар аз ин нафар ҷабр диданд ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд. бо дастуру супоришҳои роҳбарияти риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар роҳравҳо, терминалҳои мусофиркашонӣ, кӯчаву бозорҳои марказии шаҳри Бохтар, ноҳияҳои Кӯшониён ва Вахш аз ҷониби кормандони риёсати мазкур ва кормандони шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳо аксии иттилооти пешгирӣ аз бемории сирояти коронавирус гузаронида шуд. кормандони милитсия дар маҳалҳо бо шаҳрвандон суҳбатҳо анҷом дода барои пешгирии паҳншавии бемории COVID-19 варақаҳои таблиғотӣ ва дигар маводҳои маърифатӣ паҳн карданд. инчунин қоидаҳои риояи гигиенаи шахсӣ аз қабили ба таври ҳатмӣ пӯшидани ниқоб, ҳангоми суҳбат нигоҳ доштани фосилаи на камтар аз 1.5-2 метр, мунтазам шустани дастон бо собун ва дигар маҳлулҳои зидди вирусӣ ва амсоли онҳо таъкид доштанд. дар ин аксия 700 адад ниқобҳои муҳофизатӣ, 500 адад маҳлулҳои спиртӣ ва рақqa таъкидҳо ба шаҳрвандон ройгон тақсим карда шуд. ҳамзамон дар кори аксия кормандони бозрасии давлати автомобилӣ шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар фаъолона ширкат варзида байни аҳолӣ доир ба риояи гигиенаи шахсӣ, иҷрои ҳатмии пешгирии бемории сироятии COVID-19 корҳои фаҳмондагиҳиро амалӣ намуда аз шаҳрвандон даъват ба амал оварданд ки бениқобу маводҳои инфиродии эҳтиётӣ гаштугузор нанамоянду худ ва дигаронро аз ин бемории сироятӣ ҳифз намоянд. ба маълумоти шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Федератсияи Россия бе қайди расмӣ кор ва фаъолият менамоянд, расонида мешавад ки ҷониби Россия муҳлати ба қайдгирии шаҳрвандони хориҷиро
то санаи 3 сентябри соли 2021 тамдид намудааст. бинобар ин аз шумо шавандонӣ хоҳиш карда мешавад ки наздикони дар ҳудуди федератсияи россия ғайриқонунӣ қарор доштаро хабар намояд ки ҳатман ба шӯъбаҳои вазорати кори дохилии федератсияи россия оид ба муҳоҷират муроҷиат намуда шиносномаи худро ба қайд гузоранд. зеро вобаста ба масъалаи мазкур сарёсати вазорати кори дохилии федератсияи россия оид ба масъалаи муҳоҷират огоҳ намуд ки айни замон дар ҳудуди федератсияи россия шумораи зиёди шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон аз қайд нагузаштаанд. дар сурати то 3 сентябри соли 2021 аз қайд нагузаштани муҳоҷирони меҳнатӣ онҳо аз ҳудуди федератсияи россия берун карда мешаванд. тамошобинони азиз, расми ин нафареро ки ҳоло дар новар мебинед бо сабабҳои номаълум бедара гардида дар ҷустуҷӯ қарор дорад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки вобаста ба ин шахс агар маълумоте дошта бошед метавонед тавассути рақамҳои дар новар буда ва ё ба милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳед. анора эшмирзоева соли таваллудаш 1957 истиқоматкунандаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ном бурда гирифтори бемории рӯҳӣ буда санаи 10 июли соли 2021 аз хона баромада ба самти номаълум рафтааст. аз он ки лаҳзае бо мо будед барои ҳамроҳӣ изҳори сипос намуда умед дорем ки шумо низ ҳамдиёрони азиз баҳри ободӣ ва осоиштагии кишвар дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ саҳми хешро мегузоред. бо ҳамин нияти нек ба нашри барномаи лаҳзаи на хотима мебахшем. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро дар шабакаи ютуб низ метавонед тамошо намоед. хайр то барномаҳои дигар сарбаланду саломат ва хушрӯз бимонед.